Сархати хабарҳо. Ду фарзияи марги Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров. Идомаи ҳавои номусоид дар Тоҷикистон. Қурби рубли русӣ дар баробари асъори сомонӣ боз ҳам боло рафт. Дуруд бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, рӯзи 22 май соати 17:30 дар шаҳри Хоруғ Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров кушта шуд. Дар хабари оҷонсии расмии Ховар бо такя ба раёсати Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гуфта мешавад, ки куштори ин сокини маҳаллаи Хоруғи Боло бар асари муноқишаи байни ҳамдигарии дохилӣ рух додааст. Дар хабари расмӣ ӯро саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноии маҳаллаи Бархоруғ номиданд. Дар хабар омадааст, ки аз рӯи ин ҳодиса додситони вилоят тафтишоти пешакиро оғоз кардааст. Ин хабарро ба Радиои Озодӣ дасти кам се манбаи мустақил дар шаҳри Хоруғ низ тасдиқ карданд. Ба иттилои онҳо ин пешвои ғайрирасмии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар маҳаллае, ки дар забони мардуми Хоруғ чун Бойнӣ маъруф асту дар наздикии манзили ӯ дар маҳаллаи Бархоруғ ҷойгир аст, кушта шудааст. Яке аз сарчашмаҳо мегӯяд, ҳамроҳи ӯ як сокини дигари Хоруғ захмӣ гаштааст. Мақомот мегӯянд, Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров дар муноқишаи байни ҳамӣ, вале корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам як манбаи боварбахш аз шаҳри Хоруғ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз тири снайпер кушта шудааст. Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров афсари пешини нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон ва полковники мусаффӣ буд. Исми ӯ ахиран дар робита ба эътирозҳои мардумӣ дар шаҳри Хоруғ дар доираи парвандаи мақомоти ҳифзи қонун ёд мешуд. Дар ҳамин ҳол мақомот дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз сокинон ва фаъолон хостанд барои пайдо кардани ба гуфтаи онҳо раҳбарони гурӯҳҳои террористӣ ноҳияи Рӯшон, ки дар кӯҳҳои Вамар панаҳ бурданд, бо онҳо ҳамкорӣ кунанд. Ин дархост дар ҷаласаи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонаботов бо раҳбарони фаъолони вилоят садо додааст, ки хулосаи онро телевизиони вилоятӣ рӯзи 22 май нашр кард. Телевизиони Бадахшон бо нашри ин хабар аз номи мақомот дигарбора таъкид кардааст, ки 6 ҷавони вобаста ба ҳодисаҳои ахир дар пайгард қарор дошта бояд довталабона худро супоранд ва нисбаташон ҷазои сабук татбиқ хоҳад шуд. Оҷонсии боду ҳавошиносии Тоҷикистон аз идомаи ҳавои номусоид дар кишвар хабар медиҳад. Ба иттилои оҷонсӣ, боронбориҳое, ки дар пай сел доранд, аз эҳтимол дур нест ва дар пайи боронҳо оби дарёҳо баланд мешаванд. Ҳушдори ин ниҳод дар ҳолест, ки рӯзи якшанбе дар пайи якбора паст шудани ҳарорати ҳаво дар бархе аз шаҳру ноҳияҳои кишвар борон ва барф борид. Дар бархе аз шаҳру ноҳияҳои дигар дар пайи боронгариҳои шадид сел омад. Обу ҳавои номусоиди рӯзи 22 май боиси мушкил шудани роҳи равои мардум ва ҳатто муваққатан масдуд шудани шоҳроҳҳо гардида, ба боғу токзор ва заминҳои кишти мардум низ зарар расондааст. Ширкати Innovated Road Solution ё IRS, ки масъули нигоҳубини роҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқро бар уҳда дорад, хабар дод, ки бар асари лағжиши кӯҳпора дар километри 153 ҳаракати нақлиёт тавассути ин ягона роҳи заминӣ байни шимол ва маркази Тоҷикистон муваққатан маҳдуд шуда буд. Ин ширкат субҳи имрӯз хабар дод, ки оқибатҳои офати табиӣ бартараф шуда, равои нақлиёти сабукрав ва мошинҳои боркаш дар ин роҳ аз сар гирифта шудааст. Сокинон аз болоравии нархи маводи ғизоӣ дар бозорҳо нигаронӣ мекунанд. Онҳо мегӯянд, ба дунболи орд чанд рӯзи ахир нархи баъзе аз навъҳои равғани 5 литраи растанӣ то 30 сомонӣ ва 1 кило шакар то 1 сомонӣ дар бозорҳои Тоҷикистон боло рафтааст. Ин нави маҳсулоти ниёзи аввал асосан аз Қазоқистону Русия ворид мешавад ва эҳтимолан, ба назари коршиносон, баъди он ки ин кишварҳо дар содироти маҳсулот маҳдудият ҷорӣ карданд, нархи он дар бозорҳои Тоҷикистон якбора боло рафтааст. Ҳоло дар бозорҳои Душанбе қимати 1 литр равғани офтобпарасти истеҳсоли Русия то 30 сомонӣ боло рафтааст, ки чанд рӯз пештар 24 то 26 сомонӣ арзиш дошт. 1 кило шакар бо нархи 13 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки нисбати чанд рӯзи пеш 1 сомонӣ гарон шудааст. Мақомот ҳоло расман ин болоравии нархҳоро шарҳ надодаанд. Табибон дар Аврупо ва Амрико мавридҳои гирифторӣ ба як вируси нодир бо номи сурхакони маймунро, ки дар Африқо бештар паҳн шудааст, тасдиқ карданд. Канада гуфт, дар ҳоли баррасии чанд мавриди шубҳаовар аст. Таби баланду дард, варами дасту пой ва обилаи рӯи бадан аз нишонаҳои гирифторӣ ба ин навъи вирус гуфта мешавад. Мудири аврупоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ҳушдор дод, ки ин вирус сурхакони маймун метавонад дар фасли тобистон дар минтақа афзоиш ёбад. То кунун зиёда аз 100 мавриди гирифторӣ ба вирус дар Белгия, Фаронса, Олмон, Итолиё, Португалия, Испания, Шветсия, Ҳолланд ва Бритониё тасдиқ шудааст ё дар ҳоли баррасӣ ҳастанд. Чанд мавриди гирифторӣ дар Иёлоти Муттаҳида, Канада ва Австралия низ сабт шуданд. Олимон интизор надоранд, ки сурхакони маймун ба монанди коронавируси нав ба пандемия табдил ёбад, зеро ба гуфтаи онҳо зуду осон паҳн намешавад. Дар канори регистони шаҳри Самарқанд ҳавлие қарор дорад, ки дар он Ҳоҷи Абдулазиз Абдурасулов ба дунё омадаву садҳо оҳангро дар ҳавои шашмақом эҷод кардааст. Сабки Ҳоҷи Абдулазиз ва пайравонаш дертар ба Тоҷикистон низ гузашта, дар эҷодиёт ва ҳунарнамоии Акашариф Ҷураев ба қуллаҳои болотаре расидааст. Ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ дар бораи осорхонаи Ҳоҷи Абдулазиз Абдурасулов қисса мекунад, ки ҳамроҳ мебинем. Қабл аз ӯ дар ин манзил падараш низ бо ҳунармандиаш шабҳои мусиқӣ доир мекардааст. Вале фарзандону набираҳои Ҳоҷи Абдулазиз пас аз чандин соли вафоташ ин хонаро тарк карда, қисме дар Тоҷикистон ва қисме дар дигар мамолики дунё зиндагиро ихтиёр кардаанд. 25 августи 2019 сол хона-музеи Ҳоҷи Абдулазиз Абдурасулов расман кушода шуд. То ин вақта албатта зиёиён, вакилони ҷамоатӣ, махсусан бо ҳамун ташаббус ва демак пешниҳоди раиси ҳокими, яъне ки ҳокими вилояти Самарқанд Эркинҷон Турдимов, ҳамин хона аз то имрӯза ки мана ин хона хонаи масалан хусусӣ буд, хонаи масалан шахсӣ буд ва я аз ҳисоби ҳамон кас демак харида гирифта ба ҳисоби демак давлат, ба ҳисоби масалан фонди вай ҳифз мекардаги фонди мана ҳифзи масалан ҷойҳои таърихӣ гузаронида шуд. Дар ин осорхона як дутор ва 9 қартаи сурудҳои ӯро аз даврони дар ҳаёт буданаш тавонистаанд ҷамъоварӣ кунанд. Дар авҷи оҳангофарии Ҳоҷи Абдулазиз техникаи садобардорӣ ривоҷ наёфта буд ва вай асосан дар Ригаву Лондон сурудҳояшро ба қарта сабт кардааст. Бинандаҳои азиз, шакли пурраи ин гузоришро метавонед дар вебсайти мо зери нишони озодӣ.орг пайгирӣ кунед. Бахши як рӯзи таърихро, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 23 майро фаро мегирад, ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад. Бисту сеюми майи соли 1997 дар Тоҷикистон рӯзи ҷавонони кишвар эълон шуд, ки ба қавли ҳукумат ҳадафаш пуштибонӣ аз насли ҷавон аст. Ба ин муносибат ҳар сол бо ширкати гурӯҳҳои муайяни ҷавонон, ки ҳимояти худро аз сиёсати давлат баён медоранд, маъракаҳои ҷамъиятиву фарҳангӣ ва варзишӣ барпо мешаванд. Дар ҳолест ки мушкилоти бекориву маҳдуд будани имкониятҳои иҷтимоӣ ё ҷалби маҷбурӣ ба артишу муҳоҷирати корӣ аз масоили хеле ҷиддии ҷавонони Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият гардидааст. Дар Тоҷикистон соли 2017 ба тағйири қонуни нафақа пардохтанд, ки бисёре аз нафақагирҳоро норозӣ кард. То соли 2017 маоши 2 соли охири корманд ҳисоб ва ба 120 моҳ тақсим мешуд ва аз рӯи он нафақаро таъин мекарданд, вале бар асоси қонуни нав маблағҳое ки дар тӯли тамоми фаъолияти коргар аз маош ба фонди нафақа фиристодаанд ҳисоб ва ба 180 моҳ тақсим карда мешаванд. Дар натиҷа нафақаи аксари беш аз 600 ҳазор бознишаста аз пешина дида камтар шуд. Дар авҷи пандемияи коронавирус 23 майи соли 2020 наттоқи маъруфи телевизиони Тоҷикистон Мунира Ҳакимова даргузашт. Ӯ 63 сол дошт. Ҳакимова давоми солҳои истиқлолият ба симои аввали телевизиони марказии Тоҷикистон табдил шуд ва баробар бо ин дар филму намоишномаҳои ҷудогона ба ҳайси ҳунарпеша кор кардааст. Қурби рубли русӣ дар баробари асъори сомонӣ боз ҳам боло рафтааст. Он аз 166 ба 172 сомонӣ дар ивази 1000 рубл расид. Масъулини Бонки Миллии Тоҷикистон шарҳ надоданд, ки қурби рубли русӣ дар баробари асъори сомонӣ чаро боло рафтааст. Бинандаҳои азиз, шумо Навиди бомдодиро тамошо кардед. Рӯзи хуб дошта бошед. То суҳбати дигар Хайр, худо нигаҳдор.